ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад имрӯза видео аз анамихе паплинои доинг гулмайдо. дар иҷа баъзеҳош новинкаянд ва то охири видеоро тамошо кунед. инчунин гулои калонам омадагия ай доинг ва ёрам ба навор гирифта пешниҳод кардагӣ ҳастам. метавонед тамошо карда мисол интихоб кунед. наворе ки шумо айни замон мебинед аз бозори Корвон тарафи Пажарка нулевой дарвоза якм ряд пешниҳоди шумо гардида истодааст. ҳамин якм ряд биёед, бисёр аст, бисёр нуқтаи савдои ҳамин фурӯши паплин аст. ҳаминора шумо пайдо карда метавонед. хулас касе ки агар доставка хоҳад, рақамҳои телефони мо ҳаст дар рӯи экран. шумо нависед дар WhatsApp, ма албатта ҷавоб медиҳем. анамин амдо ҳамаш 110 сомонӣ, нархи 3 метрш пешниҳод шудагиай бо анамин нархи 110 сомон, нархи дона. касоне ки оптум мегиранд бо арзонтарак мешавад. на марҳамат тамошо кунед ҳар хелаяй. дар ҷанаи гулои калон низ омадагӣ ҳаст. афсус ки на ҳамаша кушода нишон дода мешавад, барое ки ҷалакаям ҷои оптумай бисёр мондагӣ ҳастанд ва ҳар яки накушодаву видео кардан имкон надоранд. иношам ҳамин нарх, иноям ҳамашон доингои якм сортанд. нархошон 3 метрш 110 сомон, нархи дона. бинед гулкалоношам аҷоиб хушрӯ. рангошон ҳар хелаяй. гули чорни принси меган инора. ана баъд ҳаст аз анаи нусхаш беҳад принтш хушрӯ. бинед чихе ғавсай. бисёр вақт вай мекунам, савол метиҳанд ки доинг чихел паплин гуфта. бовар кунед қариб ҳар видеода ман мефаҳмонам ҳар видео ки доир ба анамин паплинои доинг мешавад. боз ҳам баъзеҳо мисол намефаҳманд. боз ҳам мехоҳам як бори дигар фаҳмонам ки доинг и паплини бешолкай, паплини мулоим, хеле шахшул нест ва авсакай. марҳамат, ана ино евростилан. нависиё сафеда дидед чихе хушрӯ буд нусхаш. европейский стил. аз анамин нусхаи гулдор 3 ранг ҳаст. нусхаи пальма. ана боз ҳам евростило. и гулои калоне ки мебинед зарду бирӯзовӣ, инора ман нишон дода будам дар паплини дизайн. 150 сомон буд. ҳозир бошад и ваяй сангои дождик. чӣ тавре ки гуфтам аллакай нархи 3 метрш, яъне нархи як либосаш инора 110 сомонай дар дона. боқӣ саломат бошед.